ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи саиди ҷумъа бар ҳамаи шумо муборак бошад. имрӯз ҷумъа ҳаст, 10 октябр. $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар аст ба 929 сомонӣ. ва инчунин дӯстони азиз, 100 евро баробар аст ба 1079 сомонӣ. аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дар зери навор якто лайк гузоред ва ба канали мо обуна шавед. раҳмат барои дастгирӣ. худованд аз ҳамаи мо ва шумо розӣ бошад. ва мегузарем бар хабари курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза бо тоҷикӣ 114 сомону 20 дирам аст. албатта дӯстони азиз, хабар гирифта шуд аз Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон. ва дӯстони азиз, касое ки дар ҷумҳурии Хитой кору фаъолият доред, дар бораи юан низ бар шумо маълумот медиҳем. яъне 100 юан баробар ба 130 сомону 33 дирам. шояд дар мо хатогӣ рух дод шуд, ки Google ҳамин хел нишон дод. ва инчунин касое ки дар ҷумҳурии Қазоқистон ҳастеду кору фаъолият доред, 10,000 тенгаи пули Қазоқистон баробар аст ба 172 сомонӣ. дӯстони азиз, ҳатман фикри худро дар комментария низ нависед. саломат бошед. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки заграм паспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.